соли 2017 барои футболи тоҷик соли хотирмону фараҳбахш ба ҳисоб меравад, зеро дар ин сол Мунтахаби наврасони 16 сола ва 19 солаи Тоҷикистон ба чемпионати Осиё 2018 ки яке дар Малайзия ва дигаре дар Индонезия сурат мегирад, роҳ ёфтанд. Ин пирӯзӣ ба Мунтахаби наврасони 16 солаи Тоҷикистон чӣ гуна даст дод, барномаи навбати мо доир ба ин нақл хоҳад кард. дар таърихи футболи кишвар танҳо 2 дафъа наврасони мо дар бозиҳои ниҳоии чемпионати Осиё ширкат карданд. аз ҳамон натиҷаи беҳтар соли 2006 дар чемпионати Осиё ки дар Сингапур сурат гирифта буд ба даст омадааст. он вақт ҳайати наврасони тоҷик иборат аз футболбозони беҳтарин пурра шуда ба гирифтани медали биринҷӣ даст ёфта буданд. ҳоло фурсате фаро расид ки наврасони 16 солаи тоҷик дар мусобиқаи сатҳи қора аз худ дарак диҳанд. Тоҷикистон солҳои охир макони баргузории мусобиқаҳои сатҳи қора буда, имсол Конфедератсия футболи Осиё шарту шароити майдонҳои Тоҷикистонро ба инобат гирифта, бозиҳои интихобии чемпионати Осиё 2018-ро дар кишвари мо доир кард. ба мисли мо инчунин рақобатҳои дигар дар кишварҳои Арабистони Саудӣ, Эрон, Непал, Қатар, Тайбеи Чин, Таиланд, Мянмар, Муғулистон ва Индонезия доир шуданд ва ғолибон ба қисмати ниҳоӣ роҳ пеш гирифтанд. барои дастаи наврасони 16 солаи Тоҷикистон бозиҳо дар гурӯҳи Б чунин менамуд ки хеле ҳам мушкил меафтад, аммо омодагии ҳамаҷониба ва баргузории як қатор машқҳои таълимию тамринӣ ба бозиҳои наврасони тоҷик замина гузошт. марҳилаи омодагии дастаи наврасони мо бо роҳбарии Зайниддин Раҳимов бештар дар ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор шуда, пас аз ҷамъомади давраҳои аввалу дуюм беҳтарин футболбозон ба дастаи наврасони Тоҷикистон ҷалб карда шуданд. давоми ин омодагиҳо футболбозони навраси кишвар нозигиҳои бозиро бо дастаҳои қавии қора аз ҷониби ситоди мураббиён омӯхтанд. бозиҳои байналмилалӣ ба хотири ҷоми Конфедератсия дар Россия аз 2 июн дар шаҳри Сочи баргузор шуд ки наврасони 16 солаи Тоҷикистон ҳам ба он даъват шуда бо 4 дастаи қавии мусобиқа Мунтахаби наврасони Арманистон, кишвари Краснодар, Қазоқистон рақобат карданд. дар ин бозиҳо боз дар ҳайати асосӣ боз 8 нафар боз бачаҳое ки аз нав даъват шуда буданд, онҳоро мо бо худ бурда будем. дар он ҷо бояд муайян шуд ки боз аз ин 8 нафар 3 нафараш ба даста даъват шуданд, ба дастаи асосӣ даъват шуданд ва дар давоми то моҳи сентябр, дар давоми 3 моҳи дигар мо машқҳои таълимӣ гузарондем ва асосан даста ки асоси дастаи Локомотив Помиро ташкил мекунад дар мусобиқаи лига якум иштирок карданд. дар он ҷо малакаи худро зиёдтар карданд ва дар ба иштирок дар ин мусобиқа тайёрӣ хуб диданд. бозингари тими мунтахаби миллии Русия акнун бо топ Маҳмад Расул аст. Маҳмад Расул топро ба Шорух медиҳад. Шорух ба пеш ҳаракат дорад. бозигузорӣ бо ҳамдасташ хеле ҳам бозигузории хуб ва дар ин ҷо Ислом бо топ аст. Партов ба пеш дар он ин бозиҳо як марҳилаи омодагии дастаи Мунтахаби наврасони Тоҷикистон барои ширкат дар бозиҳои интихобии чемпионати Осиё ба ҳисоб мерафт. ман худам ҳайрон шудам барои ин ки дар ин бозӣ Анвари Мирзоев роҳбари дастаи наврасони Тоҷикистон дар суҳбат мегӯяд, пеш аз рақобатҳои интихобии мусобиқоти қора як нақша ва дурнамои мукаммал барои ширкати дастаи мо дар ин чемпионат роҳандозӣ гардид ки мақсади он омода кардани футболбозон ба ҳисоб мерафт. ҳар як варзишгар медонад ки дар вақте ки ту дар хонаи худ дар ватани худ дар мусобиқа иштирок мекунӣ, мусобиқа агар байналмилалӣ бошад, талабот дучанд мегардад, яъне ки бояд ҳатмӣ бояд боз дар бозиҳо ғалаба кунӣ ва баъдан боз масъалае ки майдони худ аст, ин аз ҳисоби мухлисон ҳам як пешравӣ ҳам аст. аммо ман фикр дорам ки аз сабаби асосӣ дар ин мусобиқа хуб баромад кардани дастаи мо, ин тайёрии хуби даста буд ба ин мусобиқа. пас аз ширкати дастаи Мунтахаби наврасони Тоҷикистон ки бештари онро бозингарони дастаи Локомотив Помир ташкил медод, барои дарёфти чеҳраҳои нав ва футболбозони ботаҷриба дар мусобиқаи байналмилалии ҷоми КАФА 2017 Федератсияи футболи Тоҷикистон дастаи Академияи Федератсияро сафарбар кард ки мақсад аз он дарёфти бозингарони наврас ба тими миллии 16 сола ба ҳисоб мерафт. дар мусобиқаи КАФА байни 5 дастаи қавии минтақаи ҷанубу марказии Осиё, Эрон, Узбекистон, Қирғизистон, Туркманистон ва Афғонистон наврасони Академияи Федератсияи футболи Тоҷикистон бо сари баланд баромад карданд ва баъзеи онҳо ба дастаи наврасони 16 солаи Тоҷикистон даъват шуданд.
سرمربی دسته در آنجا اکادمی فوتبال فدراسیون فوتبال تاجیکستان اشتراک کرد و بعد از اشتراک در آن مسابقه سرمربی از دسته اکادمی 5 نفر بازیکن را با دسته زیر 16 ساله دعوت کرد. آخرین مرحله آمادگی فوتبالبازان نوروز 16 ساله تاجیکستان در مسابقه انعنوی جام پرزیدنت قزاقستان به حساب رفت. در این رقابت‌ها که با اشتراک 8 دسته از 4 تا 8 سپتامبر دوام کرد، منتخب наврасони ما در گروه ب با تیم‌های наврасони قرقیزستان، روسیه و ازبکستان وارد رقابت شدند. برای مربیان در این مسابقه پیش از همه معین کردن هیئت مکمل دسته کشور و آماده نمودن آنها با مسابقه در پیش ایستاده به حساب می‌رفت. پردازن شهرام به توپ صاحب می‌گردد، امکان خیلی هم خوب برای شهرام و در این حالت ضربه شاید زده شود و ضربه هم زده می‌شود. سال 2017 جمهوری تاجیکستان مکانی برگزاری یک قطار بازی‌های سطحی آسیا بود که با یک شکوه شامتی والا دایر گشت و از جانب کنفدراسیون فوتبال آسیا بهای بلند گرفت. این نتیجه های بلند از مهنت و زحمت و تلاش های بی‌واسطه رهبریت فدراسیون فوتبال تاجیکستان به حساب می رود که برای رشد فوتبال ملی سهمی ارزنده دارند. به خاطر آنکه ما بازی‌های انتخابی چمپیونات آسیا را قبول نماییم، همچنین مدعی برای میزبانی کشورهای دیگر نیز تلاش داشتند. ما از شرط و شرایط میدانی کشور مسئولین سازمان بلندترین فوتبال آسیا را مجبور کرد تا بازی‌های انتخابی چمپیونات آسیا 2018 را در شهر حصار جمهوری تاجیکستان دایر نمایند. منتخب наврасони 16 ساله کشور پس از آمادگی‌های همه‌جانبه با رهبری زینالدین رحیمов که همیشه در دسته наврасон فعالیت می‌کرد، با رقابت‌های خود در گروه آغاز کردند. حریف نخستین فوتبالبازان تاجیک دسته наврасони سوریه بود که یکی از دسته قوی مسابقه به حساب می‌رفت. بازی نخست برای فوتبالبازان تاجیک بسیار هم مشکل افتاد. در این بازی‌ها چه که او سخنراننده بود که من باید اسلوبی بارسلونا بازی می‌کنم و از بازی سیریا سر کرده تا بازی‌های دیگر دسته با همین اسلوب بازی کرد که با اسلوبی زیادتر کنترل کردن توپ و با زیادتر با دسته برطرف هجوم گذاشتن، یعنی که این یک اسلوب خوبترین به فکر من در همین دسته با حساب می‌رود. وقتی که همین هیئت ما معلوم گردیده بود که دسته‌های سوریه، مالدیو و دسته عمان به هیئت ما گردیده بود و ما از همان روز اعتباراً تیاری‌های خود را جدی نموده بودیم و وقتی که مسابقه سر شده بود ما را احساسات فرا گرفته بود که این مسابقه در وطن خودمون میباشد، ما باید سر بلند قطعی همین مسابقه را تمام کنیم. خب هیچ باکی نیست، ببینید توپ تخمینا 10 سانتی متر دورتر از نزد دروازه به بیرون رفت. حتی فوتبالبازان تاجیک در نیمه اولی رقابت نتوانستند که حساب را باز کنند. تنها در قسم دوم دیدار با توصیه سرمربی наврасони ما بازی خوبتر نشان داده و مقصد نهایی رسیدند. با گل زده کاپیتان دسته امامعلی احمدخان حساب باز شد و شادی و نثار فوتبالبازان تاجیک حد و کنار نداشت. در تنفس مراقب با ما گفته بود که ما خیلی که همون بازی رو دیده بودید، ما در همون بازی خیلی مومنت های زیاد داشتیم و نتوانستیم که گل رو بزنیم و مراقب با ما گفته بود که باید برآمده تستر گل زدن در کار است و در همون دقیقه 65 شریبگ رحمتوف خیلی پاسی عالی با من داد و من از بالای سر دروازه‌بان توپ رو هوا دادم و حساب را کشیدم. از سبب که ما بسیار با توپ بازی کردیم و نتوانستیم که مومنت‌های خودمون نزنیم و در دوم تایم مربی به ما گفت که خیلی تیاری خوش رو دیده، بعد برای شما را تاجیکستان نگاه کرده ما بازی را بریدیم. خیلی گفتیم برای هر یک ورزشگر همین بازی نخستین خیلی دشوار بود و چطوری که شما دیده در دور اول که ما حالت‌های گلزنی داشتیم و از همین حالت‌های استفاده نتونستیم که همین حالت‌های گلزنی خود را استفاده بریم و از همین سبب که و در دور دوم ما از همین حالت‌های گلزنی استفاده برده بازی را غلبه به دست آوردیم. پس از 7 دقیقه دیگر دروازه‌بان سوریه طلال الکشک با ضربه زده اسلام سایروف رخ نشد. بازیگزاری و همدیگر فهمی наврасони تاجیک در دیدار نخست به حدی بود که حریف انجام دادن ضربه‌های قوی را جانب دروازه ما پیدا کرده نتوانست. همین طور در دیدار اول 3 امتیاز مهم به دست آمده شاگردان زینالدین رحیمов به بازی با مالدیو آماده شدند.
دیگر محمد طلا الکشک دروازه‌بان بیخواب در جایت. ҳама вақт мураббӣ ба мо мегуфтанд ки пеш аз ягон мусобиқа рафтан вақте ки ба ягон мусобиқа мерафтем аввалан мегуфт ки ҳамаи чиз аз ҳамин бозии якум сар мешавад ки агар ки ҳамин бозии якумро пирӯзӣ ба даст орем бозиҳои дигарро низ пирӯзӣ ба даст меорем ва ҳамин тавр низ шуд мо бозии худро бо Дастаи Сурия ғалаба ба даст овардем. аввалин голи ман дар ин мусобиқа аввалин мусобиқа аз барои мо буд ва мо хеле хурсанд шудем ки ғалаба ба даст овардем ва гол ман хеле хурсанд шудам ки гол дар ин бозӣ гол задам. вохӯрӣ бо дастаи Мунтахаби Малдив барои бачаҳои тоҷик дидори муҳим ба шумор мерафт, зеро ҳарифи асосии Дастаи Тоҷикистон Умон ба дарвозаи ҳарифи худ дар бозии аввал 8 гол зада буд. ба ҳамин хотир футболбозони мо бо рӯҳияи на танҳо ғалабаи оддӣ, балки бештар кардани шумораи голҳо вориди майдон шуданд. Мунтахаби Малдив дар гурӯҳи мо як аз дастаҳои бисёр сустарак беқувваттарин ҳисоб кунем ҳисоб мехӯрд. мо аз ин хабар ҳам доштем, аммо росте мо мехостем ки дар ин бозӣ бисёр хуб, яъне бозӣ ки барои мухлисон ҷалбкунанда бозиро бозӣ кунем, аммо баъди он ки мо маълум шуд ки дастаи Умон ба Дастаи Сурия бо ҳисоби 6-0 ғалаба кард, ба мо даркор буд ки ҳисоби голҳои худро зиёд кунем. Барои ҳамин ҳам баъд аз қисми дуюм ман бачаҳо хоҳиш кардем ки онҳо зиёдтар ба дарвозаи муаддиб гол зананд. онҳо зиёдтар ҳам гол мезаданд, аммо барои нисбати голҳои задаи Дастаи Умон зиёдтар шудан ба мо 12 гол даркор буд. чӣ хеле ки мо аввал ма гуфтем аник бозӣ ки мо Малдиви хази установка да пешаи бозӣ гуфтем, аввал ма амият надодам, баъд пешаи бозӣ ма бо Дастаи Амана як борига бо тамошо кардам. Аман тамошо кардам. Хулоса барона ки ин ҳисобе ки ваё заданшон 8-0, ҳисоби мо 5-0 буд. Ман фикр кардам яки мо яки дуранг накунем хати яма ки уже ҳисоби голо ваё моро мегзаштанд. вақте ки мо ба майдон шомил гаштем, дидем ки Дастаи Умон Дастаи Сурияро бо ҳисоби 6-0 ғалаба кардааст ва ба мо муяссар мешуд ки мо бояд 12 гол ба ин бозӣ 12 гол ба сама расонем ва мураббӣ ба мо гуфта буд ки шумо ҳар чиз зудтар гол бизанед, ҳар як моменти худро истифода баред ва аз ҳамин сабаб ба мо муяссар шуд ки ин 14 голро ба бозӣ дар Дастаи Малдив занем. маълум шуд ки то дақиқаи 23 дидор футболбозони навраси тоҷик барои кушодани ҳисоби бозӣ танқисӣ доштанд. ҳуҷумҳои пай дар пай ва ҳунарнамоии волои бозингарони мо бенатиҷа анҷом меёфт. билохира бозингари рақами 11 Дастаи Мунтахаби наврасони Тоҷикистон Шоҳрух Сангов гиреҳи асосии мушкилиро боз кард ва аввалин голи худро дар ин мусобиқот ба сама расонид. ҳамин тавр нимаи аввалро футболбозони 16 солаи мо бо ҳисоби 5-0 анҷом доданд. ба қайд гирифта шуд ва капитани наврасони мо зарба зад ва зарбаш то ҷои таваккалкорона ҳам буд. ани ки танаффус ма бачаро уже гуфтем ки мо бояд ҳисоби гол мо бояд зиёд занем. агар чӣ хеле мо агар амият дошам бозира пешаи довар иловаги 2 дақиқа ё 3 дақиқаи шо мета мо амида 3 гол мезанем. ки танаффус намеёрем, мо бачаҳоро сира таъкид мекунем ки чанд хел мо гол бисозанем, бисёр нағз мешавад. барои ҳисоб ҳамин чизи мо уже азоб накашидем, пешаи бозӣ ки дурангшави ки хати амал хати мешид, уже азоб намекашидем. дар оғози қисми дуюми дидор сармураббӣ Дастаи Зайниддин Раҳимов ба хулоса омад ки дар тими миллии наврасон як тағйирот ворид созад. Ислом Зоиров муаллифи 2 голи Даста иваз карда шуд. голи ҳафтум дар иҷрои капитани наврасони Тоҷикистон. ман аз сабабе ки як тайм бозӣ кардам, мураббӣ ба ман иваз маро кард ки аз сабабе ки бозӣ бо Умон тайёрӣ дида, тайёрии хуб дида, барои он бозӣ ҳалкунанда буд, барои он бозӣ тайёрӣ дидам. маркази шаҳри Ҳисор қарор доранд ва ҳоло мутаваҷҷеҳ мешавем ки чӣ гуна. ҳамин тавр бозингари дигари хати ҳамла Рустам Соиров пас аз ба майдон омаданаш вазифаи муҳимро иҷро карда, ба номи худ 4 гол дар қисми дуюм ба сама расонид ки ин аз кордониву корчалонии мураббии тоҷик дарак дод. дар умум футболбозони мо дар қисми дуюми рақобат 9 гол заданд ки ин натиҷаи беҳтарин ба ҳисоб мерафт. нақши капитани Даста Эмомалӣ Аҳмадхон низ дар ин муваффақияти Дастаи мо калон буд ки муаллифи 3 гол шуд.
сабаби оне ки буд ки дастаи муаллиф на он қадар дастаи хуб буд, хеле дастаи суст буд, мо боварӣ комил доштем ки голҳои зиёд мезанем. дидори ҳалкунанда барои наврасони тоҷик бозии ҳаёту мамот буд, зеро танҳо дар сурати пирӯзӣ бар Омон мо роҳхати даври ниҳоии чемпионати Осиёро ба даст меовардем. Омон низ дар ду рақобати аввали хеш бар Сурия ва Малдив дастболо шуда буд. Зайни Раҳимов хуб медонист ки ин фохурӣ барояш ва футболбозон чӣ арзиш дорад. ами ваё медонистанд ки ваё Малдивера мезананд, медонистанд ки мисол Суриера мезананд, балки дастаи Арабистон ки ҳастанд якдигара бо худшон хушрӯ медонанд назар ба мо. баром хиша накшуд, дастаи ама хиша накшуд, чӣ хел бозӣ мекунам. Ман 2 ҳафта пешакӣ омад ба мамлакати мо, 2 ҳафта пешакӣ мо тайёрӣ дида. Мани ранги аяр кунҷ, аяр ҷогашида ами дастаро тамошо мекардам. бозӣ оғоз шуд ва футболбозони мо риштаи бозиро ба даст гирифтанд. аввалин ҳуҷумҳои хафнок низ ҷониби бозингарони мо буд, вале ногуфта намонад ки дарвозабон Шоҳрух Қирғизбоев низ дар ҷаримагоҳи хеш чанд дафъа ба мушкилиҳо рӯбаро гардид. аз чӣ бошад бозии ҳарду ҷониб дар ҳамла нокифоя буд. аммо Қирғизбоев имкон намедиҳад ва футболбозони ҳариф то дар ин фурсат вақте ки мураббӣ ба мо гуфта буд ки агар ки мо мусовӣ мекардем бо дастаи мо ба чемпионати Осиё роҳа намеёфтем, ба мо танҳо муяссар мешуд ки ғалаба ба даст орем. ва дастаи умон ки хеле дастаи бақувват буд, мо тайёрии ҷиддӣ дида будем. тайёрӣ ки бо дастаи Сурия ва Малдив дида будем, 2 маротиба зиёдтар тайёрӣ дида будем ва медонистем ки дар ин бозӣ низ мухлисон зиёдтар меоянд ва моро мухлисӣ менамоянд ҳамчун бозингари 12-ум. ростӣ пеш аз мусобиқа мо дар бораи он ягон хабар надоштем. баъд аз 2 бозиро тамошо кардам, сармураббӣ ба хулосо ки мо метавонем ки баробари умон бозӣ кунем ва метавонем ки аз мо хубтар бозӣ кунем. барои ҳамин ҳам ман чизе ки мегӯям 60% бар 40% ки мо хубтар бозӣ мекунем ва ғалаба мекунем доштам. аммо баъд аз қисми аввали бозӣ чизе ки шумо мушоҳида кардед бисёр ба мо мушкил буд. яъне ки дастаи умон бозии худро ба мо маҷбур нишон дод, моро маҷбур ки мо ба бозии онҳо камтар мутобиқ шавем. дар қисми дуюми бозӣ сармураббии наврасони кишвар якбора Рустам Соировро ба майдон овард ки дар бозии қаблӣ ба задани голҳои зиёд мушарраф шуда буд. хати ҳамла дар 45 дақиқаи нимаи дуюм пурқувват гардид. футболбозони тоҷик ба задани гол наздик мешуданд. дар дақиқаи 75-уми рақобат аз канори рости майдон қоидаи бозӣ вайрон карда шуд ва Шарифбек Раҳматов бозингари навраси тоҷик тӯбро ба ҷаримагоҳ ҳаво дод ки барои дарвозабони Умон мушкилӣ эҷод шуд. дар ин ҳолат ҳимоятгар Исроил Холов чустучолокуна тӯбро ба даруни дарвоза ҳаво дод ва тими наврасони моро ба пеш баровард. маълум буд ки дар ҳамин лаҳзаҳо мухлисон ташнаи голи бозингарони навраси тоҷик буданд. шодиву нисори бозингаронро ҳадду канор надошт. аз як ҳолати хеле ҳам хуб пас аз зарбаи Шарифбек Раҳматов ба задани гол даст ёфт ва иштибоҳи дарвозабони Умон ки натавонист тӯбро дошта бигирад бо гол анҷом ёфт. бениҳоят олӣ. чун муҳофизатгаро голро мезаданд. баром камо чӣ хеле ки ане ки стандартни положение штрафной мешавад, онда Шарифбек ане ки танача мекунад, уже Исроил мера, уже ман медонам ки як чӣ мекунад, эҳсос кардам ки уже мера. барои ки ман ин бача бозингар нагардондам, наҷим ёрдамчии ман ки Сафари Раҳмонов ки баронда буд, мегам малим ин ҷо рафтеста, чӣ ба вай ҷоя партофта рафтеста. бомбра ки уже буд ки ози бодами гола анам хешид ки дарвозабон ки хато мекунад, тӯ пайдасташро мекунад, именно Исроил Холов ҳами гола мезанад. голи хистандирами ғалабара ба пеш меорад. ба тарафи мухлисон рафтанд. вақте ки ҳам ту ягон голро мезанӣ ва бо як голи задаи ту ҳамин даста ғолиб меояд, ин як эҳсосоти ватандӯстӣ, як эҳсосоти ватандорӣ ки ҳамин мебинӣ ки мухлисон туро дастгирӣ мекунанд, ҳамчун бозингари 12-ум моро дастгирӣ мекунанд. ва фикр дорам ки як аз бозиҳои беҳтарини даста дар ин мусобиқа дар бозӣ бо Умон буд. баъдан сармураббии дастаи Умонам гуфт ки ман боварӣ надоштам ки дастаи Тоҷикистон бар мо ғалаба мекунад. онҳо бисёр дилпур буданд ки дастаи онҳо пурқувваттар аст. аммо чизе ки мо мушоҳида кардем, меҳнате ки дар давоми 8 моҳ ки мо бо бачаҳо карда будем ва ин мусобиқа тайёрӣ будем ва ин меҳнат самари худро расонд, яъне ки мо ғалаба кардем ва ба қисми ниҳоӣ ба рохат гирифтем.
азбаски то анҷом вақт кам буд, вале футболбозони тоҷик тавонистанд ки ҳамин ҳисобро нигоҳ доранд ва ғалабаи хешро дар бозии охир низ соҳиб шаванд. бо ин пирӯзӣ роҳи дастаи наврасони тоҷик ба мусобиқоти қора ҳамвор шуд ва баъди 7 сол пас аз нокомиҳои зиёд наврасони тоҷикро боз дар чемпионати осиё хоҳем дид. ва албатта он бозиҳое ки айни ҳол дар рақобатҳои мухталифи бозӣ чемпионати осиё 2018 байни 16 дастаи беҳтарини қора аз 20 сентябр то 7 октябри соли 2018 дар Малайзия баргузор мешавад. ин мусобиқот як имконияти хуб барои баромадани футболбозони тоҷик ба ҷоми ҷаҳонии соли 2019 байни футболбозони то 17 сола ба ҳисоб меравад. плани солона уже мо супурдем, яъне ки бачаҳоро ки аввал сбори ки мо мешавад дар шаҳри душанбе ман 35 нафар даъват мекунам. уже қайд кардам ки суғда бачаҳои хатлона бозигарои хуб навиштам дар чи қайд кардам. инҳоро ки мо даъват мекунем оша рӯзои мо январ ки мумкин мо байнои декабр мумкин даъват кунем то 35 нафара даъват мекунем. тайёримона мебинем. то 16 солаи ҷумҳурии мо дар давоми соли 2018 агар хато накунам 3 то мусобиқаи байналмилалиро иштирок мекунад то ҷоми осиё. баъдан ба якчанд бозиҳои рафиқона агар ки ман хато накунам бо дастаи то 16 солаи эрон 4 бозӣ ташкил маслиҳат шудааст ва боз ман медонам ки бо хитой ҳам маслиҳат шуд ки дар мусобиқаи байналмилалӣ дар он ҷо мо иштирок мекунем. бошад ки саҳифаи футболи тоҷик дар мусобиқотҳои сатҳи қора бо дастовардҳои шоён рангоранг шавад ва футболбозони тоҷик кишвари моро ватани меҳани худро дар қатори дигар кишварҳои рушдёфтаи футбол баландтар бардоранд.